дастаҳои бузург ба ҷавонон аксаран вақти ками бозӣ медиҳанд. Масалан, рӯзҳои аввали Роналду дар Юнайтед ва ҳатто Лео Месси дар Барселона. Вале имрӯз боз бозингарони ҷавоне ҳастанд, ки дар рушд қарор доранду бояд бештар ба майдон бароянд. ин ситораҳо бояд дурахш кунанд ва бояд шонс барояшон дода шавад. яке аз ин талантҳои ҷавон Хулиан Алварес аст. ӯ футболбозе шуд, ки ҳам требли аврупоӣ ва ҳам ҷоми ҷаҳонро ба даст овард. албатта Холланд ба сабки Пеп дар Сити мутобиқ шудааст. агар ба бозиҳои Премер-лига niгарем, Алварес нисфи вақти Холландро гузаронидааст ва бояд ки Сити ба ҳамлагари ҷавонаш диққати махсус равона кунад. Алварес кӯшиш дорад, ки дар майдон ҳунари худро бараъло нишон диҳад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ба Алварес монанд Алехандро Гарначо нишон дод, ки ояндаи дурахшон дорад. мавсими гузашта ӯ бештар аз дигар бозингарони Юнайтед дарди сари дифогарони рақиб шуд, ки бештар аз Санчо, Марсиал ва Антони буд. ҳатто дар финали ҷоми лига баъди воридшавиаш ба майдон санге садди роҳи Сити гашт. мушкилӣ дар он аст, ки Юнайтед ӯро хело кам истифода мебарад. Тенхаг бояд ин футболбози худро бештар ба майдони сабз барорад, чунки Гарначо аз Санчо дида таъсирбахштарин гашта истодааст. умедворем, ки Гарначоро дар мавсими оянда бештар дар бозиҳо бинем, вале нафари дигар аз Арсенал, Эмил Смит Роу ҳам ин бовариро сазовор аст. Смит Роу мавсими 2021-2022 яке аз ҷавонони ояндадортарин эълон шуда буд. Арсенал бо кӯмаки ӯ ба Лигаи Аврупо роҳ ёфта буд, ки Смит Роу 11 гол ва 2 ассистро ба қайд гирифт. ҷароҳатҳо ва рушди ҳунари Одегард ӯро аз ҳайат дур сохт. шубҳае нест, ки Эмил Смит Роу сазовори вақти бештари бозӣ аст. чун ҳадафи даста муваффақият дар Лигаи Чемпионҳо шудааст, Артета бояд ҳайатро тарҳи ҷадид диҳад ва Роу бояд нақше дар он ҳайати нави Арсенал дошта бошад. мисли Артета, Пеп ҳам бояд ба бозингари ҷавони худ Рико Льюис таваҷҷӯҳ кунад. Пеп худаш аз ҳунари Рико борҳо ишора карда ӯро бозингари лозима дар Сити хонд. барои чӣ ӯро хариданд? албатта ки барои дар бисёр мавқеъ топ оварданаш. Льюис ҳам дар ҳимояи чап, канори рост, нимҳимоятгар ва ҳатто дар мавқеи кӯмакрасон дар хатти ҳамла бозӣ карда метавонад. дар Премер-лига ҳамагӣ 14 бозӣ гузаронид, вале ба он ҳам нигоҳ накарда бозии дастаро хуб дарк кард, махсусан дар бозиҳои мушкил. вақти бештар ки гирад, Льюис ҳатман барои ҳайати асосӣ рақобат хоҳад кард. ҷавони бо маҳорати дигари ояндадор Аурелиен Чуамени аст. аз ҳунари ӯ аллакай мадридиҳо огаҳанд, вале ба ҳар ҳол Чуамени вақти бештари бозӣ лозим дорад. бо гузашти вақт нимҳимоятгарони Реал, Кросс ва Модрич ветеран гашта истодаанд ва бояд ки Чуамени онҳоро аллакай дар ҳайат иваз кунад. ба ҷузи ин пайвастшавии Чуамени, Камавинга ва ҳамчунин Беллингем ҳайати дастаи мадридиҳоро пурқувваттар месозад. онҳо дар якҷоягӣ як ҳамдигарфаҳмии олиеро дар майдон нишон хоҳанд дод. илова ба ин гуфтаҳо, Ливерпул ҳам бояд аз ҷавонон ба хусус Стефан Вайкетич истифода барад. мутаассифона ҷароҳатҳо ӯро то ба охир нагузоштанд, ки ба бозиҳо барояд, вале сабки ӯро дида натиҷаҳои пешинашро ба назар гирифта, Ливерпул бояд Вайкетичро бештар истифода барад. барои ҳайати ҷадиди сурхпӯшон ӯ метавонад бозингари калидӣ дар мавсимҳои оянда шавад. дастаи дигари англисӣ Брайтон агар Эван Фергюсонро дар ҳайати асосӣ нагузорад, хатои бузург хоҳад кард. бале, ҷароҳатҳо мавсими гузаштаро барбод дод, вале ӯ бояд таҷрибаи бештар касб кунад, зеро Ҳарри Кейни ҷадид номида мешавад. бо 2 голаш муқобили Саутгемптон, Фергюсон роҳхати мусобиқаҳои аврупоиро барои Брайтон овард. бо 18 сол доштанаш, нақши ӯ дар ҳамлаи дастааш хело калон шудааст. мутахассисон мегӯянд, ки дар ояндаи наздик нархи Фергюсон то 100 миллион евро боло хоҳад шуд, вале барои боз ҳам хуб шуданаш Фергюсон вақти бештари бозӣ лозим дорад. аз ҷониби дигар, Юсуфе Мукоко аз Дортмунд 26 бозӣ дар Бундеслига гузаронид, ки дар 11 тои он ба ҳайати асосӣ роҳ ёфт. новобаста аз имконияти камаш, ӯ бо 7 гол ва 4 ассист нақши калидиро мебозид. ҳамчун ҳамлагари 18-сола Мукоко дар мавсими оянда бояд бештар фурсати баромад пайдо кунад.
барои гирифтани вақти бештари бозӣ Мукоко бояд болои физика ва муҳимият дар даста кор кунад. Агар ин нуқтаҳо тақвият ёбанд, Мукоко бозингари нотакрор дар Дортмунд хоҳад шуд. Рис Нелсон ҳам агар мавсими оянда вақти бештар гирад, ӯ натиҷаҳои олиро нишон медиҳад. Нелсон дар 11 бозии Арсенал аз курсии эҳтиётӣ ба бозӣ баромада буд, вале дар рақобатҳои ҳассос барои туфангчиён талоши зиёд дошт. Арсенал ин футболбозашро бо додани вақти бештари бозӣ рушд хоҳад дод. Я он каси дигар монд? Марҳамат, дар комментарияш шумо варианти худро пешкаш кунед ва мунтазири навори ҷадид бимонед.